ассалому алайкум дӯстони азиз, имрӯз бошад боз бо мо ҳастем. имрӯз дар дача насиб боша худо хоҳад камтарак шашлик мекунем бо ҳамроҳи кӯдако. бо мо бошен дӯстони азиз то охири видеора. миннатдор ҳастам аз назарияки шумо ки дастгирӣ мекунед апои меҳрубон. касоне ки ҳамин канали моро тамошо мекунанд ҳатман лайк бонен апои азиз, ховарои азиз. бисёреҳо мебинанд тамошо мекунанд, не ки лайк намебонанд. қин нест, ҳамия лайка баҷиқен. тамом дӯстони азиз, ягон гап намешавад, шумо фақат я лайка, як просмотр. азо раҳмати калон ба одамое ки лайк мемонанд. хаҷи ҳадисет зур бигирем, як 6 ҳафта ҳасте одамое ки дизлайк мебонанд. о дига мада навишта наметавонам барои маҳкам кагишонам. хеле хел гапа бисёр намекунем дӯстони азиз. анам хел гӯштора шуштем, серавно гӯшти гӯспанда ягон тап чи ҳастед. тоза шуштем, намхел переправо шози ҳамаро ҳамроҳ мекунем. переправо барои шашлик, барои соус намхел ранг томат, чеснок, пиёз, намхел дӯстони азиз намак, ҳамашро намхел ҳамроҳ када мариноват мекунем. хушрӯ 1 соат мебонем дам бигира. айша бо ҳамаша намхел кунӣ тайёр бонӣ бо беҳад ба мазза мешавад. ака мо хай айша тайёрӣ надидем, мо саҳар дача омаданӣ ки будем гуфтем хай мерем. намхел бадана кришка бутилкаи уксус нуфоиза 1 кришкача рехтем дӯстони азиз. хайш аджика намхел чизо барои ба мазза шиданаш. овози скори намедонам омад наёмад, чӣ гапи шид бо скори тез рафтесай. анаҷо дӯстони азиз намак ҳамроҳ мекунем. хай чӣ хеле гуфтам, дар инҷа бо нонпазӣ дорем дӯстони азиз. нонпазира дига видео накардам. хай намак хеле хати кӯдако камтарак. хай имрӯз сеюм рӯзи ида дӯстони азиз, барое ки чӣ хеле ки гуфтам иди мо қас интереси нагузашт. карантин манам хел хайна мариноват кардем дӯстони азиз. азиба фақат бо дар сих дохтаншаешон метем. хай бо мо бошен ака пои меҳрубон, ховарони азиз. мара мефорад дар ҳайни ами чи сиёнка кардан гап бизанӣ, не ки афсӯс ки намешавад. кӯдако беаҷақ вақт як гап не як гап серавно мезанӣ дар мобайн. музико бо гуфте санти чида барои намо намешавад. баъд бо мо ҳамаро мекушем ба худам, пасон гап мезанӣ дига гапота рагу мезанӣ гум мекунӣ, намедонам чӣ мегӯй. мегум бахшиш хай ягон хато ки боша. хай намхел дӯстони азиз, шашликои мо аллакай насиб боша ба қарибӣ тайёр мешавад. дарам бақлашка камтарак ой уксус дига ҳамроҳ карда дар болошам хел тавру карданда мепошем. уҷо шамол беҳад шамол шид исоварданаш аво безеб кадесай. хай бо тайёр шид баъд ишон метам дӯстони азиз. анам хел ову мешабем, дар рӯи ҳар тарафи тову додем ову мешабем. хайҷа фирдавс бояд ақлакиша куна дар амҷа омашист ки ма мепазам. хай гӯё фирдавс пухтесай дӯстони азиз. бо дариҷа боша камтар дига картошка гуфтем бирён кунем ки ба шашлики холӣ намешавад. анам хеле 1 тов картошка бирён кардем дӯстони азиз. хай нама хел алафчинӣ омадем. камтарак алаф мечинем, агаротора тоза мекунем. алаф беҳад бисёрай. хайнам хел дӯстони азизи ма картошкаи мо ҳам тайёр шид. аз шашлико ҳам тайёр мешаванд. хай баъд бо як ханҷа чишта зеленаш бисёр дар ҳамчин зелен ба маззае.
ана дӯстони азиз, шашлики мо тайёр шид, картошкаи мо тайёр шид. Хеле ми дачада мехӯрем солдатски. Тарелка ва чизои моро аҳамият надиҳем. ин чизои дачаанд дӯстони азиз. Хеле махел рӯзи мо. Ман инҷа боша камтар якдига хостум агаротаи шом будам ба шумо дӯстони азиз. дар инҷа пудино беҳад калон шидан. Хостем пудинора қайчӣ кунем. намхел келан мо қайчика гирифтесай. инҷа картошкомон. ана дӯстони азиз, дар инҷа боша аллакай бекашид, борон сар кард. чиқадр ки гуфтам ҳаво безек касай. ина боронам сар кард. майда борон я мешапав, баъд бо тез ман мешава. ана козимо ама чиз чорамона ҷамъ кардем. хона мерем аксар айҷа. чиз чораро ҷамъ кем, сабират кем. мерем ак тайёрӣ ба рафтан. ай дӯстони азиз, камтарикаи хел видео кардам. ина борон хушрӯ, майда борон, боридеса бодринга чиёра гуфтам я видеои дига кунам. хеле намхел дӯстони азиз, агароти морам дидем. намхел наолия ки дар гулдозию чӣ омадагиян намедонам. авои ҷа соз нест, як рӯз борона, як рӯз авои чиша намефаҳмем дӯстони азиз. ча хеле салатницо, лаблабу каду шунондем тариб кадуш мегем чӣ мегем, ам хеле ба фикрам барои дароз шидесай. ҷа хеле чиснокора кадаем, намедонам мешава намешаван. якум бор кадаем, кун мекунан намекунан. хеле намхел дӯстони азиз. ак борон майда шапидесай, так камера қанои мисай, ячикла хай меғалтай шон метаки бороная. ё қаламфурой болгарский ва тезак яҷӯяки кадагием. хай бодринго наваколи кил кадесан. хай ёш кадуван ҷа нюзбуай ҷа укроп тезами укроп бирем. дӯстони азиз, иҷа боша падарка ба мар овардагиян. падаркара бинин чияй. амқай падарка тарсидесам ки оз мегум зинда мешава. даво гуфтам бизанам оз зинда мешава. беҳад калонай, бо дандон дора. бешӯхӣ тарсидесам, моли дистиш намекунам, ируш оз мегардонам. бинем тарсида тишкесам. беҳад калонае. ай сюрприз, хеле сюрпризо безеб. оваои кунам, гуфтам бо зинда нашава. абран ова маҳкам камиро свежи қапидагӣ ордагиян.